салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар набори имрӯзаи мо квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад. эҳтиромана хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бунед дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ ё ягон чизи худро гум кардагӣ бошад, муроҷиат кунед. реклама мекунем, рекламаш бесумай. ина квартирае ки новостройкаи фурӯшӣ кредит қарор дорад дар шаҳри душанбе. корвон яххонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 36 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 110 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. айни ҳол хона сохтмонаш рафтааст аст, 100% ремонт карда дар дастон метиҳанд. пад абой ва бо мошинам алишам мешавад. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншолло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар қорғонтепа, кӯчаи баҳор, назди беморхона, пеши бозор. 4 сотиқ замин, 4 дар хона баня. нархаш бошад бо маслиҳат мебошад. об свет доимӣ ҳастак, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. ремонти хона аз дарун замонавӣ мебошад. гирди ҳавлин маҳкам мебошад. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамошон ватсап ҳастай. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар, кӯчаи кайҳонавардон. 3 хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳастак, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона алифшаб мешавад бо хонаи заминӣ дар шаҳри бохтар. харидор бошед, марҳамат срочно занг занед. дар рақамошон ватсап доранд. аз номи канал гап занед, ба шумо иншолло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ҷергатол, дар назди бозор. 13 сотиқ замини дари ҳавлигӣ дорад ва боз 10 сотиқ замини алоҳида барои киштикораш дорад. 4 дар хона бо верандаш, баня, ҳоҷатхона, аловхона, ремонти миёна дорад ва боз фундаменти баняи замонавӣ рехтагӣ тайёр мебошад. об свет ҳастак, нархаш бо маслиҳат мебошад. харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншолло арзон мекунанд. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% мебошад. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри қорғонтепа, совхози киров-2. 18 сотиқ замин, як хона бо калидораш, ремонти миёна дорад. меҳмонхона ремонти замонавӣ дорад ва дорои подвал мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳастак, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% карда дар дастон медиҳанд. гирди ҳавлин маҳкам мебошад. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. хона дар ҷои беҳтарин мебошад. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, кӯчаи лермонтов, 109 пеши наврӯзгоҳ. 1.5 сотиқ замин дорад. 2 дар хона. фурӯхта мешавад бо нархи $40,000 бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳастак, гирди ҳавлин маҳкам мебошад. ремонти хона замонавӣ мебошад. харидори аниқ бошед, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамошон ватсап доранд. аз номи канал гап занед, ба шумо иншолло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи фархор, колхози коммунизм. 16 сотиқ замин, 4 дар хона бо калидор кухнӣ фурӯхта мешавад.
бо нархи 390 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет ҳастак. ҳуҷҷат дорад. ремонти хона замонавӣ мебошад. хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. рақамошон ватсап ҳастак. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. сехонага квартира дар 4-ум этаж қарор дорад. 70 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи $360 1 метр квадраташ мебошад. об свет доимӣ ҳастак. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона айни ҳоло коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз. худованд аз ҳар як қадоми шумо розӣ бошад.